идомаи барнома эътиқоди мардум ба фолбинӣ ва истифода аз сеҳру ҷоду аз амалҳоест ки оқибати он танҳо нороҳатӣ дорад, зеро аён аст ки бо мақсади ба даст овардани фоида афроди бо ном фолбину сеҳргар ё дуохон ба мардум фиребӣ ва гумроҳ сохтани инсонҳо иқдом мекунанд. дар ноҳияи Ашт барои машғул шудан ба фолбинӣ нисбати 2 нафар парвандаи маъмурӣ тартиб доданд ки ҳар кадоме услуби корбарии худро доранд. бовар кардани шаҳрвандон ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ ақидаи зишти хурофотпарастонаест ки одамро ба гумроҳӣ мебарад. барои баъзе аз табақаи инсонҳо фолбинӣ гарму хунук кардани муносибат, таҳияи тумору таштоби мушкилкушо, ташкили сеансҳои табобатӣ ба мисли безурётӣ, бахткушоӣ ҳамчун манбаи даромад қабул гардидааст ки хилофи қонунҳои амалкунанда мебошад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт фаъолияти ғаразноки ду сокини ҷамоати деҳоти Аштро муайян намуданд ки ҳамчун мушкилкушои мардум бо қобилияти фавқулода шинохта шуданд. шаҳрванд Собитхон Абдураҳмонов соли таваллудаш 1956 дар хонаи иқоматиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ашт муддатест ки ба фолбинӣ машғул будааст. масалан санаи 16 январ ҷавонзанеро бовар кунонидааст ки бо роҳи хондани дуо ва истифода аз каллаи гӯсфанд ӯро аз ранҷи сардардиву асабоният табобат хоҳад кард. Durna alıp patlayıp balık kömürlerini de gelmeli. Ben süp şudan ben ama mantık kazanı tageş aykı ama ne girip de boluşmanı kalidini ister. Diğer kez şavhardan mı yak nezik adamdan obmeyirler. Ama momentanda nervuşumu kandejdi de atarsı. Ama momentanda nervton coşmuyor ediyor. чорасози дигар ки бо роҳи хондани дуо ва истифода аз ашёҳои сахту карахт бо қувваи ғайб гӯё метавонистааст дилхоҳ муамморо бартараф намояд, шаҳрванд Қодирова Сабуҳат Абдурасуловна истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ашт мебошад ки назди дари ӯ гумроҳзадагони зиёд ҳамарӯза ҷамъ шуда дар пайи тағйир додани сарнавишти худ ва наздиконашон мебошанд. баровардани кина, бахткушоӣ, барқарор сохтани муносибати оиладорӣ аз хизматрасониҳоест ки ӯ иҷро менамояд. дар ҳар ду ҳолат хизматрасониҳо бар ивази маблағ анҷом дода мешуд. вобаста ба далелҳои зикр гардида барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ, протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҳар кадом ҳуқуқ вайронкунанда ба манфиати давлат 2560 сомонӣ ҷарима ситонида шудааст.